Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз вазъи зиндагии мардум, ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти таъйиноти гуногун, боздид аз фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинон ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноҳияи Айнӣ оғоз гардид. Дар деҳоти анзоби ноҳияи Айнӣ Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарияти вилояти Суғд, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мардуми шукргузору ваҳдатсарои ноҳия истиқбол гирифтанд. Нахуст дар деҳаи анзоби ноҳияи Айнӣ бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мактаб-интернати наву замонавӣ ки дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 бо фароҳам овардани тамоми шароити зарурии таълиму тарбия, хобгоҳ ва дигар иморатҳои ёрирасон бунёд гардидааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ аз тарбиятгирандагони ин муассисаи таълимӣ даъват ба амал оварданд ки дар замони пешрафти куллӣ дар ҷаҳон аз ҷумла рушди бесобиқаи илму техника пайваста пайи омӯзиш бошанд ва дар оянда ҳамчун кадрҳои баландихтисос дар ободию тараққиёти Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми арзандаи худро гузоранд. Ба таъкиди пешвои миллат, ҳадафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам аз бунёди муассисаҳои муосири таълимӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ин ба таълиму тарбияи дуруст ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ фаро гирифтани наврасону ҷавонон мебошад. Ҳамаи синфхонаҳои мактаб-интернат бо пешрафтатарин технология ва воситаҳои илмуомӯзии муосир ба монанди тахтаҳои электронӣ ва компютерҳо муҷаҳҳаз гардидааст. Толори варзишӣ ки барои машқу тамрини намудҳои гуногун пешбинӣ шудааст, пеш аз ҳама дар тарғиби тарзи ҳаёти солим байни хонандагон ва омода намудани варзишгарони оянда нақши асосӣ хоҳад дошт. Дар ин мактаб-интернат ҳамчунин як буғхонаи дорои таҷҳизоти муосири бо ангиш фаъолияткунанда сохта ба истифода дода шудааст. Дар фасли сармо ба воситаи ин буғхона тамоми иншооти мактаб-интернат бо истифода аз ангишт бо гармӣ таъмин карда мешавад. Тарбиятгирандагони мактаб-интернати мазкур ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбия ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун анъанаи нек ба 20 нафар ятими кӯли деҳоти анзо ва 40 нафар наврасони водии яғноби ноҳияи Айнӣ ки аз ин пас дар ин муассисаи таълимӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд, туҳфаҳо тақдим намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати Тоҷикистон нисбат ба таълиму тарбияи насли наврас ба хусус ятимону бепарасторон ва фарзандони оилаҳои ниёзманд сол то сол зиёд гардида ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил, кору фаъолият ва зиндагии мустақилонаи онҳо тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Дар доираи сафари кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Айнӣ ҳамчунин бинои таваллудхонаи нави маркази саломатии деҳоти анзобро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои таваллудхона ба истиқболи 30-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо дастури бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта шуда аз 5 ҳуҷра аз ҷумла ҳуҷраҳои қабул, таваллуд ва баъди таваллуд, инчунин хатна ва утоқи кории табибон иборат мебошад. Ҳамаи ҳуҷраҳои таваллудхонаи нав бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шудааст. Мавриди зикр аст ки аз ин пеш дар ин ҷо таваллудхона мавҷуд набуд ва занони водии Яғноб, деҳаҳои Марғиб, Анзо ва Марзич масофаи зиёда аз 40-50 километрро тай карда ба беморхонаи шаҳраки Зарафшон ва маркази ноҳияи Айнӣ мерафтанд. дар идомаи сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолияти хоҷагии моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармар шинос шуда дар маросими сар додани 30 сар қутози хуршзод ва 200 сар кап ба мамнунгоҳи мавзеи санги кӯҳнаи деҳоти анзоби ноҳияи Айнӣ иштирок намуданд. Таъкид гардид ки қутозпарварӣ яке аз соҳаҳои камхароҷот ва сердаромади чорвопарварӣ буда дар минтақаҳои баландкӯҳи кишвар манбаи истеҳсоли гӯшту пӯсти аз ҷиҳати экологӣ тоза маҳсуб меёбад. Парвариши қутоз дар ноҳияи Айнӣ бо супориши Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2008 ба роҳ монда шуда саршумори он дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 1085 сар расонида шудааст. Иттилоъ дода шуд ки айни замон дар ноҳия 12 хоҷагӣ ба парвариши қутоз машғул буда давоми солҳои охир аҳолӣ низ барои рушди ин соҳаи сердаромаду камхарҷ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоянд. Зимни шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагидорони ҷамъияти дорои масъулияти
маҳдуди мармар маълум гардид ки соли равон дар мавзеи шаббодаи деҳаи анзоб аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муртазо Қосимов 2 ҳавзи моҳипарварӣ бунёд карда шудааст. Масоҳати умумии ҳавзҳо 0-10-35 гектар буда, айни замон дар он зиёда аз 5000 гулмоҳӣ, амури сафед ва амури пешуни ғафз парвариш карда мешавад ки ба таъкиди хоҷагидорон амалӣ намудани ин иқдом дар рушди соҳаи моҳипарварӣ дар мамлакат ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти парҳезӣ мусоидат менамояд. Соҳибкорон нақша доранд ки оянда дар ин ҷо боз 10 ҳавзи дигар бунёд намуда парвариши моҳиро ба 10,000 расонанд. Дар ин мавзеи хушобу ҳавои деҳаи анзоб бунёди коргоҳи бандобасти моҳӣ низ дар назар дошта шудааст ки ин омил сабаби бо ҷои кор таъмин шудани сокинони маҳаллӣ ва афзоиши маҳсулоти ватанӣ мегардад. Таъкид гардид ки то бунёди ҳавзҳо хоҷагидорон дар қитъаҳои алоҳида дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа парвариши дигар намуди моҳиро ба таври таҷрибавӣ ба роҳ монда дар рушди ин бахши сердаромад саҳми назаррас мегузоранд. Аснои шиносоӣ аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумӣ зикр гардид ки шуғли аҳолии сокинони деҳоти анзоб боғдорию чорвопарварӣ буда саҳми онҳо дар фаровонии бозор назаррас аст. Дар ин ҷо маҳсулоти гуногун аз қабили шир, ҷурғот, қаймоқ, равғани зард, сари шир, қорот, нонҳои хурду калон ва меваҳои шаҳбор ба намоиш гузошта шуд ки ҳама дастранҷи сокинони ин деҳоти дурдасти мамлакат мебошад.